нисбати корманди вазорати корҳои дохилӣ, корманди бодрасии давлати автомобилӣ дар болои разода куштанд ку аксе 4 август. Ҳамин парвандаи ҳамина гирифта ҳамин хилвае карданд ки моддаи 108 мондан, моддаи 108 ин аз беэҳтиётӣ ба марг расонданд. Оварда вай карданд ки бояд ки ҳамин авқатӣ мебаронад. Лекин падари ҳамун бечора ҷавида дар ҳузури ман буд. Ман қабул кардам, ман супориш додам ёрдачима рафта делара дар суд, дар баррасии судӣ буд. Делара бардоштанд, делара омӯхта баромадем. Дар ҳақиқат дар ҳамун делаи ҷиноятӣ як қатор фалсификатсия мегем ку ҳамино будааст. Ман бевосита ба сардори давлат бо гузориш муроҷиат кардам ва имрӯз делара аз баррасии суд гардонда прокуратураи генералӣ гирифтанд барои тафтишоти иловагӣ. Ин парванда мувофиқи қонун ба вай прокуратураи генералӣ тааллуқ дорад ба тафтишоти вай, тобиати вай. Барои оно худашон ман фикр мекунам ки чораҷӯӣ мекунанд.